дар шаҳри Душанбе беш аз 2 тонна оши палав омода карда шуд. Бо ин ҳаҷми калон деги ош зимни фестивали оши палав дар майдони шаршараи муассисаи давлатии Наврӯзгоҳ омода ва муаррифӣ карда шуд. пухтани ош бо истифода аз 2 тонна маҳсулот аз ҷониби 8 ошпаз аз соати 1 оғоз гардид ва соати 8 таом омода шуд. Яким равған 140 кило, дуюм пиёз 140 кило, саим гӯшт 270 кило, баъд сабзи 1 тонна, бринҷ 800 кило, маизи майда 30 кило буд, нахӯд 30 кило, намак 24 кило. дар доираи баргузории фестивали оши палав дар ҳудуди боғ 50 дег аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дар 10 дег аз ҷониби намояндагони кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил оши палав омода карда шуд. дар ин рӯз намудҳои гуногуни ош аз ҷумла оши палав бо биринҷи девзира, оши палав бо биринҷи кенҷа, оши палав бо гӯшти кабк, оши палав бо сабки кӯҳӣ, оши палав бо кишмиш, оши палав бо тухми бедона ва дигар намудҳо омодаву пешниҳод карда шуд. ошпазҳои моҳир аз шаҳри Душанбе ва аз давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил имкон пайдо намуданд ки ҳунари ошпазии худро муаррифӣ намоянд. фазои ором, фазои хуб, шаҳри обод, сарсабзӣ, хурсандӣ ҳис мекунем, худмона хурсанд ҳис мекунем ки аз мо даъват кардан, ҳамчун як шаҳрванд, ҳамчун ҳамзабон даъват кардан моро ба ин ҷашн моро. дар бораи Тоҷикистон гуфтанӣ дорам ки бисёр ободу зебост. аз ҳама муҳимтараш оромӣ, хушбахтӣ, хурсандӣ бисёр ҳаминаш барои мо бас аст. аз ҳама беҳтар рӯз ба рӯз гулгулшукуфон шуда истодааст Тоҷикистон. бисёр мо хуш ҳастем ки бисёр ҷои ором аст. фестивали оши палав аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади муаррифии фарҳанги дастархондорӣ, тарғибу ташвиқи ҳунари ошпазӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ, арҷгузорӣ ба мероси фарҳангии халқи тоҷик дар доираи эълон гардидани Душанбе пойтахти фарҳангии Иттиҳод 2021 баргузор карда шуд. зимни чорабинӣ гуфта шуд ки оши палав яке аз хӯрокҳои асосии ҷашну маросим, маъракаҳо ва маҳфилҳои дӯстонаи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. соли 2016 дар асоси пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи 11-уми байнидавлатии ЮНЕСКО оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддӣ оши палави тоҷикон дар қатори беҳтарин намунаҳои фарҳанги ғайримоддии ҷаҳонӣ сабти ном гардид. аз руған, сабзию пиёз, биринҷи гӯшт, будана, тухмаш ҳамин чизҳо иборат ҳастанд. ҳама вақт ҳунарро бояд дӯст доштан дар кора, аз сидқи дил ҳамин корро кардан дар кора. ҳар як ҳунар аз ҳамин вобаста аст. агар ки ҳунари худро дӯст надорӣ, маззаву лаззат ҳамун чизаш намебарояд. барои аз сидқи дил кардан дар кор. биринҷа гирифта 1 сол мемонем ки то ки дам бигирад. баъд соли дуюм истифодаш мекунем. биринҷи нава намекунем. биринҷи нава мо захира мекунем места то ҳамун дам бигирад, маззаи худша ои худша гум кунад, қоқ шавад, тайёр шавад барои ошкунӣ. ғизое ки аз биринҷ омода карда мешавад, хеле ин ош аст, якум плофи тоҷик мегӯянд. дуюм хеле авқотҳои гуногун ҳастанд ки ба саломатии одамон ягон зарали манфиат надорад. ҳамзамон зимни фестивал намоиш фурӯши маҳсули ҳунари дастии ҳунармандон, маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ ва маҳсулот барои омода кардани ош пешниҳод гардид. баргузории ин тадбири муҳим аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои мустаҳкам кардани равобит байни давлатҳо ва дӯстии халқҳо мусоидат мекунад. роҳҳои гуногуни омода кардани ошро ман аз онҳо омӯхтам, барои ки мо дусе технология медонем, лекин дар инҷо 50 та 60 та 100 та ошпаз, аз онҳо ман бисёр чиза ёд гирифтам. яке равғани дигар хел ширин мекунад, яке сабзия дигар хел мепазад. аз якдигар меомӯзем. дар оянда кӯшиш мекунем ки бо ҳам оши бамаззатар, лазизтар пазем. ошҳои ва ё сурхумес, ошҳои мо сафед, яъне ки оши парҳезӣ ҳастанд. баъзе намуди беморие ки интизорам хеле ошанд. мо ҳаманиро ба инобат гирифта ҳамин намуди оша ошпази мо пеши шаҳрвандон тайёр пухта карда додем.
дар фестивал тибқи низомнома ғолибон аз рӯи 3 номинатсия беҳтарин оши палав, беҳтарин дастархон ва беҳтарин ошхӯр муайян карда шуданд. ҳамин тариқ дар номинатсияи беҳтарин дастархони оши ҷойи якум ба ноҳияи исмоили сомонӣ, ҷойи дуюм ба ноҳияи сино ва ҷойи сеюм ба ноҳияи шоҳмансур муносиб дониста шуд. дар номинатсияи беҳтарин оши палав ҷойи сеюм ва 10 000 сомонӣ ба Шариф Мирзоев, ҷойи дуюм ва 13 000 сомонӣ ба Толқин Ҷабборов, намоянда аз Ҷумҳурии Узбекистон ва шоҳҷоиза бо 15 000 сомонӣ ба Собир Хурсандов супорида шуд. ҷои якума гирифтем, туҳфа гирифтем, бисёр хурсанд шудем. бисёр чия омӯхтем, бисёр чия дидем инҷаба. оше ки аз ҷониби беҳтарин ҳунармандон омода гардида буд, дар асоси супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба мактаби интернатҳо ва қисмҳои ҳарбии дар ҳудуди пойтахт воқеъ буда расонида шуд. тараннуми истиқлоли давлатӣ, ваҳдату ягонагӣ ва арҷгузорӣ ба таърихи оламшумули миллати тоҷик аз ҷониби ҳунармандон сурат гирифт. имрӯз роҳбарияти шаҳри Душанбе барои ҳифзи арзишҳои миллӣ, таъмини фароғати шаҳрвандон ва муаррифии натиҷаи меҳнати ҳунармандон пайваста ҳамин гуна таъбирҳоро амалӣ мегардонад. сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе дар баробари иштирок дар фестивали оши палав ҳамзамон аз ҳунарнамоии аҳли санъат баҳра бурданд. баргузории фестивали оши палав дар пойтахт барои тарғиби ҳунармандӣ, муаррифии навъҳои биринҷи дар Тоҷикистон истеҳсолшаванда ва болидахотирии сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе нақши муҳим мегузорад. Наврӯзшоҳи Азизуллоҳ, Холмаҳмади Давлат, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ, барномаи ахбор.